моҷарои бобохун мирзозода узви тими миллии гӯштини самбои тоҷикистон ки мебоист кишварро дар чемпионати ҷаҳон дар тошканд ки ин шабу рӯз давом дорад, моҷароест ки бояд сари чанд нафарро бихӯрад. Ба ақидаи мухлисони гӯштин оне ки ин варзишгарро як рӯз қабл аз сафараш ба чемпионати ҷаҳон аблава карда ба хидмати ҳарбӣ фиристод, бояд барои ин амал ба ақидаи онҳо ҳамвазни хиёнат ба манфиатҳои кишвар ба ҷавобгарӣ кашонида шавад. бобохон мирзозода ки моҳи июни соли ҷорӣ дар чемпионати осиё дар ҳамон тошканд дар вазни то 58 кило дар мусобиқоти самбои размӣ унвони чемпионати осиёро ба даст оварда буд, яке аз умедҳои тими миллии тоҷикистон ба шумор мерафт. чемпионати ҷаҳон оид ба самбо дар тошканд аз 12 то 14 ноябр доир мешуд ва тими тоҷикистон бино ба иттилои хабаргузории русии спутник тоҷикистон рӯзи 11 ноябр бо автобус аз тариқи гузаргоҳи сарҳадии фотеҳобод ба тошканд сафар кард. тоҷикистонро дар чемпионати ҷаҳон бояд 14 палавон намояндагӣ мекарданд, вале тими миллӣ ба тошканд танҳо 13 нафарро бурда тавонист. бобохон мирзозодаро таври пайвандонаш ба спутник хабар доданд, як рӯз қабл аз сафари тошканд кормандони комиссарияти ҳарбии суғд аз хонаи истиқоматиаш аз хуҷанд гирифта ба хидмат бурданд. ҳарчанд фаҳмонда шуд ки ин варзишгар бояд ба гӯ кишварро дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри тошканд намояндагӣ кунад, кормандони комиссарияти ҳарбӣ гӯш накарданд. мирзозодаро ба бинои комиссарият бурданд, гуфт яке аз пайвандони варзишгар. хабари ба хизмат бурдани мирзозодаро яке аз раҳбарони тими миллии тоҷикистон низ таздиқ карда гуфтааст, федератсияи самбо ном ва насаби бобохон мирзозодаро дар қатори 13 варзишгари дигар барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон дар тошканд таздиқ карда буд, вале баъди ба хизмат бурдани ин варзишгар дар сафи онҳо як иштирокчии мусобиқа кам шуд. бобохон мирзозода 23 сол дошта дар ноҳияи кӯҳистони Машчо таваллуд шудааст. бобохон мирзозода соли гузашта донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон дар шаҳри хуҷандро хаб кардааст. ӯ зери раҳбарии Фаридун Устопиров бародари варзишгари номӣ Комроншоҳ Устопирён машқ мекард ва дар вазни худ қаҳрамони гӯштини самбои размии осиёст. ба гуфтаи онҳое ки бобохонро мешиносанд, ӯ хеле мехост аз тошканд низ бо медали чемпионати ҷаҳон баргардад, вале кадом буақле аз комиссарияти ҳарбӣ фикр кардааст ки ин ҷаҳонпаҳлавон дар ягон қисмати ҳарбӣ ба ватан бештар хидмат мекунад. дар чемпионати самбои ҷаҳон дар тошканд паҳлавони тоҷик Акмалиддин Каримов дар вазни то 58 кило дар мусобиқоти самбои варзишӣ чемпиони ҷаҳон ва соҳиби медали тилло шуд. хушқадам Хусравов дар вазни 64 кило соҳиби медали нуқра ва ҷои дуюм шуд.